Йоу, Мастер Сяуш, Дона қисми сеш, Ралигнес Яуш мехонас. Дона ишқи хидмона ҳама медона, Дона ай ғамота машидам девона, Дона қадамом да таги домит, Дона эҷод кардам ма ба номит, Дона ишқи хидмона ҳама медона, Дона ай ғамота машидам девона, Дона қадамом да таги домит, Дона эҷод кардам ма ба номит. ӯ дигар шидай бахдо аввали хеле набуд, аввал хонашин буд, сархамак буд, гапгирак буд, аввал изокаш буд, духтари ба имо озивека ватсап дора вай бере имо, аввал нокия билайн ози соҳиби аси, лексус ренҷи кемри ба ӯ раши такси, миёян таги домуш мебаранш мерве, фоткаош да инстаграм да салони бмв, тирезара пас мекуна, музика баланд мекуна, Дона месӯзума и кора барқас мекуна, Дона намедона ҳаётша месӯзона, Дона ба раҳи бад қадам мемона, шаби дароз да эфире да дуруни ҷо гашт, дарс гуфта мебироя дарсиу да сайре гашт, Дона подписат мекуна да инстаграмаш, Дона лайк ҷам мекуна да ҳар як сураташ, Дона корош ба худо мекунам девона, дилам комрӯз мешкана ба худо, Дона гапома нақл мекуна да дугонаш, Дона нисбаташ ба худо кадамраш, дуруғ буда гапош ба худо қақасамош, телаш да дастам буд, занг задам да контактош, ҳам курси шаҳнозаш, ҳам курс шабоз будай, озодаи ҳамсинфиш, орзуи ҳамсинфиш будай, апаи сабина ҷонуш сорбон ҳамсоя будай, ҳамида ҳасан будай, саида садӣ будай, насиба насим будай, сафия салим будай, меҳрона меҳроб будай, ҳалима ҳалим будай, хта дига праф наки кадм доказат, мегавай акахон май тобаки паданалад, дига корот надорум чортарафт қибла, Дона нодам шикасти ти дила, дига кордорот нестам бупуш либоси танга, любохе биҷумон пуш каблуки баланда, бикаш қошакота муҳаки ҳаранга, Дона маи гандара ёд мекунӣ ганда, ёд мекунӣ даштномома, ёд мекунӣ заданома, чӣ коре мекам намекам тира дӯст медоштума, Дона удалит кам ай телам суратота, Дона коре кунам удалит кам номрота, Дона ишқи хидмона ҳама медона, Дона ай ғамота машидам девона, Дона қадамом да таги домит, Дона эҷод кардам ма ба номит, Дона ишқи хидмона ҳама медона, Дона ай ғамота машидам девона, Дона қадамом да таги домит, Дона эҷод кардам ма ба номит.